Hamma kasa, салом алейкум, хуш омадед ба канали мо. Бародарони азиз, В Екатеринбурге одна единственная... каседа ки авиакаса нархи билет, яъне авиакасаи мо дар хидмати шумо аст. Авиакаса агар дар кор бошад шумода метавонед ба номерҳои мо 982 69 55 занг занед ё ки дар WhatsApp, Viber, имо нависед. дӯстони азиз, нафароне ки аз шаҳри Екатеринбург билет мехаранд, дар ҳақиқат 400 рубл скидка доранд. ба куҷо? аз шаҳри Екатеринбург ба Душанбе, аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд аз 200 то 300 рубла скидка доранд. нафароне ки аз Екатеринбург ош мехарад, ош ки Ӯзбекистон мехарад билет, 200 рубл скидка дорад. марҳамат бародарони азиз, рафиқон, дӯстон, хоҳарон, кадомида ки дар кор бошад билет, марҳамат ё ки дар канали мо подписатсия кунед, то ки аз бохабар шавед аз нархҳои билет. Валейкум басалом. Видеои мо кай мебира? Бародарҷон, видеои шумо аками сиёмка кардан баробар намебирояд. иншолло имрӯз я балом мекунем ку он бачае ки сиёмка кардагиай вай иҷозат надод ки ҳамихел партоем шум. Агар не ман рости гап ягонта монтаж намекардам, ҳамихел гирифта мепартофтам сразу. лекин амо бародар гуфт ки салом алейкум. ҳамон бародар гуфт ки илтимос ҳамонҷа духтарако буданд, духтарако, апако, хоҳарако буданд ки бо бисёр шавҳар кардагӣ дар ҳамонҷа мақсад иштирок доштанд. ҳамо илтимос карданд ки видеои моро ҳамин сиёмка кардагира напартоем, ҷойда ки мо лицомон ҳаста напартоем ки мо шавҳар дорем. яке нашава ки шавҳармон агар сармон буда хонаи шумо меем. инам хеле гап. барои ҳамон қавл бача илтимос кард ки ака хай ман рафтам навбардорӣ кам, ман хафа мешавам, бес ҳамаша монтаж кунам, баъд партоем. гуфтам хай майли, хеле ки маъқул боша. инам хеле дӯсти азизам. чӣ гуфтӣ? бачаҳои тардид. фақат дар омода будам рафиқо дӯстотон агар занед подписатсия кардан баъд видеоро мебинам. намебироя чӣ қадар актив зал дар тенҷ гузашт. ман фаҳмидам активни зал дар тенҷ гузашта. рости гап ман ҳамин шав 100% мефаҳмида. ҳамин бачаҳои муъмини мусулмони худмон иншолло ки ҳама вақт мефаҳманд вазъияти моро, мисол духтароро. Что другое тогда нужно снять про жизнь таджиков? Что-то другого тогда, а мы будем снимать, как вы снимаете. Хорошо. Отлично. Будет супер. нехел бародар, вақте хеле мефаҳмӣ бо дигарон кам-кам гуфтам бо зур мешавад. лично мада фарқ надора. чӣ фарқ надора? ман вақте ки наварбардорӣ мекунам, ҳаме камтарак нафароне ки намехоҳанд рӯшона мегардонанд, сразу ман хеле мужои чувствовать мекунам, дигар сиёмкашона мекунам. хай бача якум бора сиёмка рафтагӣ хеле талпада. бураҷон мешав, ман кор дарем, ман кор дабудам. ман мехостам худам дурам барои видео кадрои тенҷ бигирам. ҳай шогирдам моли ёд мегирам. баъзе одам намефаҳмам, мисол вай мекунам, ман сразу уже чувствовать мекунам ки ҳамин одамро намефорам. барои ҳам наварбардорӣ намекунем. нафароне ки намефорашон сиёмкашон намекунем. аввал бача нафаҳмида сиёмкашон карда. ҳеҷ гап надорам. имрӯз насиб боша он бача меяд ҳамаша монтаж мекунад, ҷобаҷо мекунад, мегирад мемонад, баъд ман бошум вай мекунам. насиб боша дар канал мемонам. ташкилӣ хуб буд, раҳмат, гап нест, ташкилӣ дар гап нест. ташкилотона дидам, фақат ҳамо активни зал кофтум рости гап наёфтум. ҷангаш кам ки бача иҷо карда чӣ ба видео сиёмка накард, гуфт ки кадагия моли ака биём худам монтаж мекунам. иншолло насиб имрӯз я монтаж кунам, баъд мебарем, шояд проблема нест, брат. ҳамхеле чизо шуед, ҳамхеле гап хабаро шуед, шумо метавонед маро сразу қатима алоқа кунед.
من любое время гуфти гафо дар хизмати ҳамин халқ мардумам. Не просто так, просто барои мисол манфиати худам, барои манфиати шумо ҳам боша, барои ягон кор бори мусоваятон боша. Занг занем сёмка мекунем, проблема нест. Вақти холигӣ боша ку мада фарқ нест бураҷон. Ман миём иншоалло сёмка мекунам. Неки агар вақт надошта бошам, кор да бошам, камтара кини меравотам ода, филм меравотам ода. Барои ай кор буромада намешам. Зим, надидам рости гап, хай мебинем иншоалло. Мебинем. Насиб. Неки шинохтум бачора дидам, бисёр бачора дидам, шинохтум. Даже дар зал шитагӣ будам. Бачо дар зал шитагӣ будам, оз мекунам, даже дар ҷо шитагӣ будам. Наистан ки ака намиёй мегуфтам. Салом алейкум ака. Наистан ки намиёй. Гуфтам ки ва. Наистан ки салом алейкум. Как ты? В колледж не придёшь, мега день культура. Ма гуфтам алейкум ассалам. Я уже здесь, гуфтам, камера рои кардам ку. А я тоже тут, мега, в зале. Я на 4-м ряде. Даже уже поздно, вақте ки мара гуфтам, да? Ай, бачое ки мисол мешиносим шумо, вақте ки мара гуфтам. Ма вайра ҷанг кам ки чӣ бад? Мисол аллакай зал да ҳам 6 та шумо бад мада хабар мекунем. Хеле корам метонистем ки барвақттар хабар кунем. Ҳамтари коро мешавад, ҳамтари гап хабар мешавад, пешакӣ огоҳ кунем, то ки мо мисол ҳаракат кунем бием, да? омода тонем, тайёр бошем. Просто ҳамон якаш рӯзи тӯй бовар ки зан мезана ака тӯй ё ки балинса. Мега ки кӯдак бировардан дар кор, мисол бачадор шудем, духтардор шудем, бояд бирорем. Ман гуфтам бисёр шумо мегӯям ки пешакӣ огоҳ кунем, мисол определитсия кунем ки кай мо рафтан мумкин, кай рафтан дар кора. Мо бисёр дар корем, наметонем рафтан. Кадоми дар нахи билет дар кошам арама. Якаса дар хизмати шумо. имрӯз насиб бошам бошад тамошо мекунам. خیلی گپ خبر شد تستر خبر کنیم بروقتر شروع اپریدلی کنیم. بعد من همه لبوی کسی میگم که لیشن همه فرق نداره. کسی باشه همه خودش پریام زن میزنه. گپ زنه یکم جای عیبش نیست. علیکم السلام. باز بفکرم 5 minutaش نیست. بازم کمو 4 میخوام. با فکرم. Точно, що вона не думає. Більше родом як гастай, ніколи не надо. Час вже не зарані? Як сафт тут пансом як зарані, не гіда що бад каоншка. Парит інтернет без ліміт не дора. Йо кіч дора. Тарям доре. Дахс мехра розеш. Ні, я не буду показувати. Ні, тарі надоре, мо тарі симката да. Шорі, ну. نداریم پاجم تری. Я сам Нет, что черного будет. Маля. Паспорт. Дом культуры на